салом алейкум дӯстони азиз, салом алейкум бародарон. Ман ҳастам бо шумо доктор Берӯз. ҳамеша тансиҳат хонавод бошед. Чуноне ки шумо мебинед, як бародари мо шумо мақсад чизи даге ғалтидаге унҷа аллакай дасту пӯчош кор монагастад. ҳама вақт дуо кунед. Агар яке рафтав мақсад мо тавбат кардем, яке рафтав мисол ба пули мол мисол агар эҳтиёҷ шидем, ай карта хича мебинем, номеро хича мебинем, дастгирӣ кунед, кӯмак кунед. Барои анами билет фурӯхтаздам ки барои анами хеле рӯзо мақсад тавбатотро бепул кунед, биёед тавбатонро бепул бигиред. Дӯстон азиз, ҳама вақт тансиҳат хонавод бошед. ин рӯз рӯзи сахтае. Ина бинед ҳоли зора ки мақсад мисол дар кадом ҳолато бачаҳо бемор мешаванд. Барои дастгирӣ кунед, кӯмак кунед, билетонро харид кунед, харидорӣ кунед, билет 10,000 10,000 билет барои тавбатотро бепул шаванд. Инами рӯзо барои ами рӯз мақсад ман кӯшиш кардам ки ана чира бикушам, бансара бикушам барои шумо. Аллоҳи меҳрубон тансиҳат хонавод бошед.